дар доираи омодагӣ ба қисми ниҳоии ҷоми Осиё 2023 ки аз 15 июн то 2 июл дар Таиланд баргузор мешавад, дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи Тоҷикистон оид ба футбол дар Арабистони Саудӣ ҷамъомадӣ дуҳафтинаи таълимӣ мегузаронанд. Дар ин хусус ба шораҳи варзиши Амид Ховар дар Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар доданд. Барои ин ҷамъомадӣ таълимиву тамринӣ ки аз 15 то 30 март дар Дамдам доир мешавад, сармураббии дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи Тоҷикистон Раҳматулло Фузайлов 27 бозингар, 3 дарвозабон, 6 ҳимоятгар, 13 нимҳимоятгар ва 5 ҳамлагар даъват кардааст. Рақибони дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар қисми ниҳоии ҷоми Осиё 2023 30 март зимни қуръакашӣ ки дар шаҳри Бангкок баргузор мешавад маълум хоҳанд шуд. Пас аз натиҷагирии ҷоми Осиё 2023 байни наврасон дар Таиланд 4 дастаи беҳтарин соҳиби роҳхат ба ҷоми 2023 дар Перу мегардад.